ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз солҳои аввали соҳиб истиқлолӣ дар баробари дигар самтҳои афзалиятнок ба рушди соҳибкорӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар кишвар таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, ташаббускори ҳалли масъалаҳои марбут ба дастгирии соҳибкорӣ мебошад. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси олии мамлакат санаи 26 декабри соли 2018 дар баробари се ҳадафи стратегӣ баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва истиқлолияти энергетикӣ, саноатикунонии босуръати мамлакатро ҳадафи чоруми стратегӣ эълон намуданд. Дар ин замина дар шаҳри Душанбе бунёди корхонаҳои саноатӣ шурӯъ гардид. мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе баҳри таъмини рушди иқтисодию иҷтимоӣ, дигаргунсозиҳо дар соҳаҳои инфраструктурию хизматрасонӣ, дастгирии соҳибкории хурду миёна, бахусус соҳибкории истеҳсолӣ ва дар ин замина таъсис додани ҷойҳои нави корӣ ва дарёфти манбаъҳои иловагии андозу пардохтҳо як қатор чорабиниҳои мушаххасро дар амал татбиқ намуда истодааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шарбатҳо соли 1971 ба фаъолият оғоз кард. Ин корхона дар замони Иттиҳоди Шӯравӣ заводи консервабарории шаҳри Душанбе ном дошт. Он аз соли 2009 баъди аз нав ба қайдгирӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шарбатҳо номгузорӣ шуд. Корхонаи мазкур дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе ҷойгир буда, фаъолияташ асосан мавсимӣ мебошад. Дар ин корхона маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили помидору бодиринг, караму себ, олу, шафтолу, хуч ва зардолу коркард карда мешавад. Консервакунонии меваю сабзавоти номбаршуда имкон медиҳад, ки истеъмолкунандагон дар фасли сармо бо маҳсулоти кишоварзии ватанӣ ва безарар таъмин гарданд. мо ба истеҳсоли меваву афшуру сабзавот сарукор дорем. ашёи хунро асосан мо аз шаҳри Турсунода ва ноҳияи тобеи ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас менамоем. Чанд намуди маҳсулот истеҳсол карда мешавад дар як мавсим? ин сол зиёда аз 5-6 намуд, қариб 8 намуд маҳсулот истеҳсол намуд. афшураи себу, зардолу, олу, ана сабзавоти помидори дар секу хобонидашуда, бодринг. соли 2018 шаҳрро таъмин кардем. маҳсулоти мо бодринги мо дастраси намонда, ҳамаша тамом кардем 2018. мана 2019 бо ҳаҷма зиёдтар кардастем. маҳсулоти консервашуда маҳсулоти хӯрокворие мебошад, ки бо роҳи консервакунонӣ омода карда мешавад. меваю сабзавоти консервакунонидашуда барои нигаҳдории дарозмуддат ва бидуни вайроншавӣ дар зарфҳои гуногун шаклу андоза гирифта мешавад. ҷараёни омода кардани маҳсулоти кишоварзии консервшуда аз тарзи дурусти намаккунонӣ ва ҳарорати об вобастагии амиқ дорад. илова бар ин, стерилизатсия намудан аз нуқтаи дигари муҳим дар тайёр кардани маҳсулоти консерва карда мебошад. гарм кардани зарфҳои шишагин то ҳарорати 125 дараҷа барои нест намудани микроорганизмҳо зарур ҳисобида мешавад. зиёда аз 30 сол аст ки дар ин корхона бригадир шуда кор мекунам. ман зиёда аз 6 шогирд дар инҷо тайёр кардагиам. пеш аз ҳама ба тозагӣ инҳоро ман тарбия медиҳам, ки пеш аз ҳама тозагиро риоя кунам. баъд мебиёем дар ин корхона мо банкҳои тоза мекунем. дар ин аз ҷумла спецҳои тайёр кардагӣ, лавровый лист, занҷабил, хрен, маводи хушбӯй меандозем. баъд аз он кора мо сар мекунем. бодринг мекунем, помидор, дар онҷо шарбатҳо тайёр мекунем, капуст тайёр мекунем, павидла аз вай себҳо тайёр мекунем. шустану тоза кардани маҳсулоти кишоварзӣ аз гарду чангу хок баъд аз ворид шудан ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Шарбатҳо марҳилаи якуми коркарди меваю сабзавот ба шумор меравад. бо истифода аз қувваи корӣ дар зарфҳои шишагин ҷо кардани маҳсулот зинаи дуюми истеҳсолот аст. вале агар рафту маҳсулоти воридотии ватанӣ карам ё лаблабу бошад, мутахассисон онро қабл аз ба коркард фиристодан тавассути дастгоҳи махсус резаву хурд мекунанд.
сипас карами қимашуда дар дохили оби гарми ҳарораташ баланд ва баъд аз он ба оби хунук гузоштаву гирифта мешавад ки ин ҷараён яке аз муқаррароти раванди истеҳсолот ба шумор меравад. карам бо лаблабӯи сурх омехта карда шуда баъдан ба зарфҳо гузошта мешавад ки дар ниҳоят чунин рангу шаклро мегиранд. ҳама кор душвор дорем ки тоқат мекунем, модар ҳастем, зан ҳастем, шукрона мекунем ки корхона дорем, кор мекунем. ҳамин корро айнан занҳо дар шароити хона кор мекунанд. бале чӣ фарқият дорад? ба фикрам ки инҷа корхона, инҷа тамоми шароитҳо мувофиқад, тамоми шароита мо дорем дар ин хона, дар инҷа хубтар аст. Пар ҳаста ё чизҳое ки ҳамин дорем, ино инҷа беҳтар аст ай хонода. шумо дар хона тайёр мекунед? он қадар не. хуб ягон кас пурса маслиҳат дода метавонем бихӯем дар кадом шароит чӣ хел бояд банка махкам кунад? албатта маслиҳат мепурсанд ки чӣ хел кардан дар хай шароити хона мо дар мисол каструлу парид мекунем ба анкоя дар хона шароита ман мефаҳам маслиҳат метем занҳоро. зарфҳои шишагин баъди пурра шудан бо помидору бодиринг, караму лаблабо ва оби ҳарораташ гарми коркардшудаю безарар ба хатти технологии истеҳсолӣ ворид карда мешавад. маҳкамнамоии зарфҳоро дар баробари ҳаракат дар рӯи тасма хатти истеҳсолӣ худ анҷом медиҳад. дар ҷараёни истеҳсолот мешавад ҳолатҳое ки баъзе зарфҳои пастсифат ва ноҳамвор мешикананд. дар идомаи кор зарфҳои дорои маҳсулоти консервакунонидашуда дар дохили зарфҳои калонҳаҷм ҷо карда шуда дохили деги оби ҳарораташ баланд ё буғ дақиқаҳои муайян гузошта мешавад. баъди баровардани маҳсулоти тайёр аз дохили дег барои назорати сифат ба зарфҳо барчаспҳои тамғагузоришуда насб карда мешавад. санаи тайёркунии маҳсулот, рӯз, моҳ, сол, ҳарорати нигаҳдорӣ, номгӯ ва муҳлати ниҳоии истеъмол. сипас зарфҳои маҳсулоти консерва ва шарбату афшураҳо дар ҳарорати лозима ва ҷои нисбатан торик, яъне дур аз нурҳои офтоб дар анбори корхона нигаҳдорӣ мешавад ки зинаи ниҳоии истеҳсолот ба шумор меравад. анбори ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди шарбатҳои шаҳри Душанбе дар ҳоли ҳозир пур аз ин навъи маҳсулот аст ва роҳбарияти корхона боварии комил доранд ки аҳолии кишварро дар зимистони солҳои 2019-2020 бо меваю сабзавоти консервакунонидашуда таъмин менамоянд. афзудани маҳсулоти кишоварзӣ ва ба он мувофиқ кардани системаи фаъоли корхонаҳои саноатӣ баҳри коркарди пурра дар дохили кишвар қадамҳои устувор барои тақвият додани саноат аст. ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди шарбатҳо дорои хатти истеҳсолии сабзавот, мевагӣ барои истеҳсоли афшура ва нушокиҳо буда зарфҳои шишагин ва маҳкамкунакҳоро аз вилояти Суғд ворид мекунад. айни замон дар корхонаи мазкур беш аз 40 нафар мутахассисони маҳаллӣ ба шуғли мавсимӣ ҷалб гардиданд. роҳбарияти ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди шарбатҳо барои пурзур намудани баъзаи истеҳсолӣ тамоми саъю кӯшиши худро ба харҷ доданд, то дар давраи зимистону баҳор сокинон ва меҳмонони пойтахтро бо ин навъи маҳсулот таъмин намоянд.
ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди шарбатҳо соли 2018 464 000 ва дар 9 моҳи соли 2019 381 000 қутии шарбатҳо истеҳсол кардааст. маҳсулоти корхона дар 9 моҳи соли 2019 ба маблағи 456 000 сомонӣ ба фурӯш рафтааст ки роҳбарият ин нишондодро натиҷаи назаррас мешуморанд. зиёд намудани маҳсулоти воридот ивазкунанда яке аз масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда, масъалаи мазкур дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 мақоми хос дорад. истифодаи консервативии захираҳои табиӣ барои беҳтар намудани амнияти озуқаворӣ ва ғизо мусоидат намуда, татбиқи мақсадҳои созанда дар ин самт имкон медиҳад ки аҳолии кишвар бо маҳсулоти босифати истеҳсоли ватанӣ ва серғизо дар тамоми фасли сол таъмин гарданд.